Хай биё бурем, чӣ кор мекунӣ? Эй, вай вай дарвозаро дидӣ? Ваяш маҳкам. Ино ҳамин мебинанд, ҳамин ҷӯгия омадан гуфта дарвозаҳоро маҳкам мекунанд. Ваяшам маҳкам. Ҳамин ҷое ки нашавад чӣ мерем? Биё ҳаминҷа дам гирем. Ҳаминҷа шоҳтут буд. Ин шоҳтутам тамом кардем. Ин кӯдакҳои ҳозира тамоми чиза мехӯранд. Дарахти бечораро шапондем, шапондем. Тамом кардем. Ҳаво гарм. Ҳаво гарм. Ту мегӯӣ ки равем хона. О куҷо мерӣ? Пур шуд, бирем хона. О аз ту пур шуд, аз ман не авлод. Ҳай, ҳозир боз мегардем, о? Нокарда касе қобчаро дар ин дунё нагӯ хе. Шеър аст. Мазоқ накун. Э мазоқ. Мазоқ кардӣ шеър. Э авлод, як гап мегӯм, даҳанама маҳкам мекунӣ. Ваяша нагӯм, мегӯӣ гӯй. Инаша гӯм, нагӯ. Як чизи рост гӯ. Ҳамин пайи қадамат чӣ хеле ҳаст, авлод, дарвозаҳои ҳамин қишлоқ ҳамаш маҳкам. Инҷа нашуд. Ин инҷо ӯ қадар меҳмоннавоз набуде не? Кани? А исто, исто. Исто авлод ман қатиш. Э додар, салом алейкум, инҷо биё. Чӣ хеле нағзӣ, созӣ, тинҷӣ. Биё инҷо як фолат бинам, инҷо шин. Фолат бинам, фолат бинам, шин инҷо. Чӣ ном дорӣ? Саид. Саид? Саид. Номата маъноша мефаҳмӣ? Не. Намефаҳмӣ, а? Ин бисёр номи бузургай. Саид мегӯн. Ҳамин Саид худаш ин Саид аст. Фаҳмидӣ? Бисёр номи зӯр дорӣ. Э додар, ягон сумте як дуотиам барори корат шавад. Манам аз кор баромадам, пул надорам. Е пул надорӣ, бепул чӣ хел? Карта надорӣ? Ягон тин надорам. Душанбе Сити нав надорӣ? Не, надорам. Алиф ҳам надорӣ? Ориёнбанк ҳам надорӣ? Э худаш як мурдагӣ будай ку? Инам мегӯм. Авлодои худомон набошад? Бисёр сахт. Сағира муҷук. Хай биё мерем як-ду хони дига бинем. Ин ҳавои гармда агар ёфтем меёвем, наёфтем хай бо пага. Хе хай кани. Ай ту пур шуда ай ман ёхи рафти. Монда шудам эй. Гаштанам қин ай, ҳа? Хай ҳамин мардум мона намефаҳманд авлод. Ақаллан намебинид ҳамин гарми мо мегардем. Э ту не ки девонаи чашмот кӯерай туя. Пешата нигоҳ кун охи. Нағалтида болои. Э мана инҷа дарвоза надоштааст. Биё як дароем кани. Даро, даро, даро. Э балоғ зана саг дора? Саг дошта иҷа. Я саг ҳап ҳап кардам. Хай биё ваяш намерем. Мана иншам кашодай дарвоза. О, мана ҳаминам кашода будай ку. Ҳамиҷа мерем. Биё дароем. Авлод, ҳамин рӯз чӣ хеле ки кор барор нагирифт. Э, э, начин ӯ болай, ӯ бол аст. Э, аввал пурс охи, ӯ бол, э бач. Даро бин. Бин ягон саги дигар набоша. Авлод! Бин ягон саг на... Э, чия ту девонаи чӣ? Э, авлод ин хел накун. Одама аҷинавара мекунӣ. Я фарёд ку? О, соҳиби хона! Хай биё ҳамҷа якдам шинем. Дамомора рост кунем. Ҳо, соҳиби хона. Чия э бача? Авлод ту ҳамин неки. Чо мекунӣ хишта? Э болае. О дуздӣ накун. Дуздӣ бараката мепаронад. Пага Ҷӯш карда мурди ку пешонида мемонанд ина. Э? Ҳамин корро мара бафаҳмонд. Охай медонӣ ки ҳамин дуздӣ баракаташ нест. Ина соза ина ҷӯш намекунанд. О, ина чӣ кор мекунӣ ту? Сарам мемон. Ман як чиза дидам, мерам мегирам. Чира мегирӣ? Ози соҳиби хона худаш мебиё метия. Худат мегӯ ки мешавад. Ина ба гап намешудаст да. Ман тура нагуфтам дуздӣ накун. Ту гӯш кун, ман чиз зур гирифтам. Баракати кор мепара. Ин чия? Дандонро тилло мекунӣ. Пага мурдӣ дар қавр дандонота меканам. Ту ҳамин и халта холия, биё инта партомша. О, соҳиби хона! Соҳиби хона! Соҳиби хона! Ҳеҷ ка намебарад, дидӣ? Ҳеҷ ка намебарад. Мегум ҳамина нагирем. Лаба! Рози. Созӣ додарҷон, нағзӣ, ҳе қандотазан. Нон доре хонада? Нон надоре. Нони қоқ чӣ? Нони қоқ ҳам надоре. Намак доре додарҷон? Намак ҳам надоре. Об ҷӯшомадагӣ чӣ? Оби ҷӯшомадагӣ ҳам надоре. Оби хунук ҳам надоретон? Оби хунук мондина қоқ шид. Биринҷ ҳам надоре? Биринҷ як мошин надоре. Шакар чӣ додарҷон, шакар надоре? Шакар тамоман надоре. Қанди сафед чӣ? Қанди сафеда ёд надорам. Э додарҷон, ҳамин падарат хонада ҳаст? Падарам аз дунё гузаштагӣ. Модарат чӣ? Модарам хонаи ҳамсоя мусибат шидага, мусибат рафтам. Хонаи ҳамсоя модарат мусибат рафта. Додарҷон, ин мусибате ки дар хони шумоон аст ку, дар хони ҳеҷ кас нашавад.